اوپل خچبک سال بارشش 1996 объем моторش 1.6 3 ماه حجت داره. салому алейкум дӯстони азиз, спонсори видеои мо компанияи 1xbet. агар шумо хоҳем ки канали моро дастгирӣ кунед ва хоҳем ки видеои мо бо сифати аъло биёяд, ба ҳамин ссилкае ки дар описанияи видео ҳастай ва дар комментари закрепит кардагай даромада аккаунтаро сайта тамошо кунед, бозиёро бинед, кайф мешавад, чӣ хел мешавад. ва ин видеоро ҳатман то охира тамошо кунед, лайк модана фаромӯш накунед. ин видео ай дигар видеои мо фарқ мекунад. барои ҳамин ба шумо тавсия метиҳем ки ҳатман то охира тамошо кунед ва ба ссилкаи дар поёни видео будагӣ ҳатман бидурӯед. نهی سلامش پرابک تلویزور коробкаш механик нархиш 30,000 сомон. номерои телефон 919 60 00 71. اوپل خچبک سال بارش 1996 объем моторش 1.6 چند بگویم؟ 28 گوشتن؟ نه پرابگی درونش коробкаш механик акай чанд қа документ дора? документош то декабра. нархша 28 гуфте на? нархш 28,000 сомон. номерои телефонам яе? номерои телефон 915 61 22 21. BMW пятерка соли бааришаш 1997 объем моторш диним сӯзишвориш газ бензин ҳуҷҷатош чанд хака? 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора. нархиш 30,000 сомон. номерои телефон 901 50 11 11.
Opel Astra G соли бароришаш 2002 Gaz benzin aka. Gaz benzin Probel çıkıyor danışa. 174,000. اینا تلویزیونش مکانیک کانسانرش کار میکنه. کانسانرش کار میکنه. الکترا پاکت 6 تا ایرباگ داشته. بعد داکومنتش خیره یا سالا تا آخر سال داکومنت داره. نقش چند تا گفتین؟ 40 تا با سعودو میشه. یا نمره تلفن در کار میدین نکا 905 01 01 81. Audi 4 соли бароришаш 1996 будан 96. объёми моториш 1.6 простой. сӯзишвориш гази бензин. ҳуҷҷатош чанд қай дигар? то сентябр ҳуҷҷат дора. Навашашим сол. И пробегш. Анша па. Чӣ қидиш? Не. Ку? Эй на. 308468. Эй. Коробкаш механик. Ё кондиционер доран? Электропакет. Кондиционер доран ё? Кондиционер. Кондиционер надоран, люк дора. Нақша чанд гуфта ка? Нақш 23000 сомон. Я номеро телефон дар кори медем. 897 67 67. И саршавиш чанд дар? 93. Саршавиш 93. Daewoo Leganze 96. соли бароришаш 1999. объёми моториш 1.6 простой. газиш заводской. кондиционер дора. кондиционерош кор мекуна. электропакет. пробегаш. коробкаш механик. документош чанд хайр ака? 6 моҳи дигар документ дора. нақша чанд хайр гуфтем? нақш 15000 сомон бо савдо мешавад. Я номерои телефон медадин ака? номерои телефон 92 621 7021. аз саҳл ибни сад разиаллоҳу анҳу ривоят аст ки гуфт паёмбар салаллоҳу алайҳи васаллам гуфт дар ҷаннат 8 дар аст ва яке аз ин дарҳо раён ном дорад ки аз ин дар ғайр аз рӯзадорон дигар касе намедарояд.
бародарони азиз ва обуначиёни канали Мошин ТЖ, бахшида ба моҳи шарифи Рамазон мо хостем ки дар охири видеоҳоямон бахши як ҳадисро ҷой диҳем ва дар ин як ҳадис аз паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба шумо гуфта диҳем. агар шумо низ ба ин фикри мо розиед ва фикри моро дастгирӣ мекунед, пас дар комментарияи видео бинависед то ин ки мо дар дигар видеоҳо низ ин бахшро идома диҳем. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. дар канали Ҳамватан ТЖ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. дароен обуна шавен ва дар канали Мошин ТЖ бошад, Мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. дар канали Паём ТВ Мошин бозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.